Дуогӯем, ки ҳамин сағираи камбағал ё ягон апашка, ягон хоҳари камбағал соҳиби намиё бишававу зиндагиша алиш кина. Ту просто дар худат бовар кун. Ай ҳамаш ҳамин маъқулу чи бисёр девона сасани шихела. Састани девона тофтеста. Мехоҳӣ, ки бибра ҳамиёра? Мехоҳам, ки ягон одаме, ки мақсад нуждаста дошта боша. Куҷо дар 11 момент? Москвада, Москвада. Чӣ кор мекунӣ, чӣ кораи, ака? Не, акаҷон, рабочий. Я чиқика. Мехоҳам, ки ба ҳамин гапа як бор гуфта будам, бо мегум. Ҳамира мехоҳам, ки як сағираи камбағал, мардак вори як сағираи камбағал бибра ё ягон апашкаву хоҳари камбағал бибра. Хулоса, як одами, як нафари инсоне бибра, ки ба ҳамин чиз эҳтиёҷ дошта боша, ба ҳамин чиз, мақсад, ҳамун зиндагиша хубтару беҳтар бикуна. Ман ҳам хеле орзу дорам. Зинда бошед, Худованд ҳамата ба орзу, ниятҳову мақсадотон бирасона. Метавонӣ, ки ҳозир ягон сайт бидрой, билети Тоҷикистон заказ кунӣ, билет бигирӣ, саҳарӣ биёй ба сари Мерседес ЖЛСа. Муборак бошад! ЖЛСа супориданӣ рафтесем ноҳияи Восе. Анам хе дайда дайроз мерава ЖЛ. Дар ҳар ҷой бошӣ, ба гардани баланд барай, дар сафти ҷунмардони хори дунё қиматун, ай фарзандотун ҳавасу ормонтун набинам. Омин. Амри дроз, дусти дроз, ба баракат даҳ хория набинем, бачам. Омин. Худо беғбор нагаре, дар ҳар ҷой бошин, тан соқу саломат бошед. Омин, Аллоҳу акбар. Салому алайкум, бародаро, ҳама каса созен, саломатиҳо хубай. Пешаи ҳама хоҳиш мекунем, бародаро, як донаи лайк дар видео монен, ягон комментария кунен. ЖЛСа супориданӣ рафтесем ноҳияи Восе. Анам хе дайда дайроз мерава ЖЛ. Зинда бошем, бародаро. Раҳмат, ки мара бовар карден, дастгирӣ карден. Як донаи лайк дар видео бизанен. Ҳозир мерем ЖЛС чара соҳибашам меспорем ва одамое, ки дар эфир буданд, диден ку чӣ хел реаксияи ҳамон бача, ки чӣ хел хирсанд шидан, чӣ хел давида давида омад то Тоҷикистона. Мақсад, пешаки пешаи видео ман дар дигар видеоам гуфта будам, ки желание дорум, орзу дорум, ки амира як одаме бизана, ки нуждатса дошта бошад дар ҳамин чиз. Мисоли гап, бисёрам бачаҳои пулдор айма билет гирифтан, бепул, камбағал, бой, ҳама тарафа. Хая ки и аввалш насибу тақдир, ира ҳеч гуфта намешид, ки кӣ мебура ираву не, ки мехостем, ки як одаме бубура, ки на самом деле дар ҳамин чиз нуждатса дошта боша. Ҳамин хелам шид, иншоалло, ки зангиш задемо. Бовар ки, бародаро, ман хидма ай чишмом овре хай хирсандира, ки сағирачая намуд хирсанд шид. Хай, дар видеоҳо ҳамаш ҳастай. Ана ҳозир яки надидай, оли мошиниша ай пеш надидай. Ҳозир рафтесем, ина қариб шидем дар Восе. Ҳама каса маву шумо тамошо мекунем реаксияи бародара, реаксияи хонаводаша, вақте ки мошинчаша мебина, чӣ хел мешавад. Зинда бошен, ҳазор раҳмат калом барои дастгирӣ, бовариётон. Роҳафтода нашен. Барои чӣ биқара мо даи ҷамон даем? Нигоҳш кохи, айда бузбала, айда фасон, айда қимат. Бозии дигарида ияй, бачаҳо, ова ова аёзи метонен гирифта. Нарх ҳамун нарх, 60 сомон, ба рубл 350 рубл. Каси се билет мегира, 1000 рубл. Оли яташай давомша баъд мебинен, сюрпризай, кайф мекунен. Бародаро, ҳар як нафари ту дар картаи ман бовар карда пул мепартоем барои бозӣ. Иншоалло, аввал Худо, як рубли шуморо ман фанду фреб намекунам. Ҷавоб мегӯм, ваъда метам, иншоалло ба дастгириҳои худтон, бародаро, ҳама шумо соҳиби мошин мешен, соҳиби пулу мол мешен. Ба ин хотир мақсад ба дили кушод, ба дили пур ай канали ман метавонӣ ки билета бигирӣ, барое ки Мирзошоҳ ақл надора. Бародаро, раҳмон камтар дароза, ягон як соат раҳай. Ман гуфтам ки ҳамин байни як 3-4 минутак чахчах кунем, яде историяра бугумтону мақсад эмосияҳоро бугумтон, чӣ хеле шидак, зиқ нашем, не шумо, не мо. Барои ҳамо ман хост мада гаре ниёзи интересный сахт шидагиай, тезтар мегум, иншоалло бирасем ва бибинем реаксияҳои ҳамо бародара Раҷабалира, ку чӣ хел хирсанд мешида боша, чӣ хел. Барое ки ман вақте ки ҳамин мошина худам зада будам ай бозӣ, чӣ хел бугум, ман шукри худо уже доштам, мисол, мошин пошин ис уса доштам, ҳамаи чи. Не ки бо вақти мошина задам, ҳамончине ки манра задам, худам гелик доштам. Не ки вақти мошина ман задам, ку хеле реаксияҳо ман съёмкаол кардагиам, дар чиво хирсанд шудагиам, ай чишмом об рехтагиам. Барои чӣ? Барое ки нигоҳ ки Худованд мара чӣ хел дӯст медорад, мара дод, Худо розӣ будай, ҳамин чиз шид. Ва бародаро, ози ҳамин кордам ҳамаи шумо саҳм гузоштагиен. Мисол, оз ба шастм ягон кас наметавонад ку соҳиби, мисол, Мерседес шида ё ки зиндагиш али шида. Ҳамаи шумо, мисол, сабаб шидагиен, ҳамаи шумо саҳм гузоштен ва Худованд ҳамин бародарра дод, соҳиби ҳамхели мошин шид. Ман умедворам, ки ҳар яки ту соҳиби ҳамтари мошино мешен. Апо, хоҳаро, ако, зинда бошен ҳама вақт. Ман бо медонед чӣ қизиқае, ки нигоҳ кун, ман вақте мошин надоштам умуман, соли 2012 буд, 13, якум бор мара мошин харидан, очам мошинам харид якум бор. Ман дар як видеои интервюм гуфтагиам, мара очам вақти мошин харид, як Опел Хэтчбекам харидан. Ба номи Аллоҳ қасам мехӯрам, хов то рӯза кардагӣ нестам, ки тез рӯз шава, ман як бишинам ку дар мошини худам бишинам, ку чӣ хелияй, ҳамин кайфша бифаҳмам, ку чӣ хелияй. Гуфтам, ба номи Аллоҳ, то рӯза ховам бурдагӣ нестай. Вақте ки Опели Хэтчбек харидам, таксӣ мезадам ман, линияи сесима буду, чен Корвону Садбарги, Корвону Қараболо, ҳамин ду линияра хӯрда кардагӣ будам ман. Мақсад, ай хирсандӣ ман намедонистам чӣ хел ҳамин вақт бигзара, ки тез рӯз шава. Ҳамун шаве ки бегаӣ буд мошина овардан, вақте ки мо гирифтем, баъд саҳариш бояд уже як ҳай мекардам, ёд мегирифтам. Дар чӣ вақт охи эмоцияра гуфта намешавад, дар иҷа нишон дода намешавад. Бародаро, ба номи Алло, безеби баъд хирсанд жа будам, ки ман соҳиби мошин жам, соҳиби Опел жам. Ана ки ҳозир ман дар хеле сахт интерес иншае, ки ай Опел не, мошин надорӣ умуман, як ябора ту ай GLS сар мекунӣ. Нигоҳ ки ман чанд сол пеш задам, иса задам, уса задам, иса любой кора кардам, любой, ай пакетфурӯшӣ, мошинфурӯш, мошиншӯӣ, мисол, ёрдамкунӣ, компотфурӯшӣ, таксизанӣ, стройка коркунӣ, любой кора кардам, пахат кардам. Мақсад, Худованд розӣ будай, ҳамин вақти соата мара дод. Ана охи нигоҳ ки уже ҳозир ман, мисол, ба GL гаштестам, ҳозир ман ба GL гаштестам. Ана и бародар як ябора ай GLS сар мекуна. И чӣ хеле мешава боша ощущениеш, вақте якум мошини ту GLS шава, ощущении ту чӣ хеле мешава, ки якум мошини Мирзошоҳи беақли Опел Хэтчбек? Ба худо, зурай, ман кайф кесам, ман хирсандам, ки ин ҳози як оилаи дига хушбахт шидан. Мисол, ай пишти чи хай Худованд розӣ буда, ки ҳам хеле рӯзода расидан, соҳиби мошин шидан. Ира мефурӯшам, буфурашон, сумуш мекунам, буфурашон, любой кор и уже дасти худшондай мошин, мошини увай уже ҳози ҳами як соати дига мондаи дар дасти ма буданша. Ина восе дар расидем, бародаро, дарвозаи восеа иҷа и қирки дига мондаи раҳ, иншолло ки қариби қариб монда ёзи. И дамо як рӯз кашидеса, и да шумо вообще ҳами 20 минут кашида видео форли. Хулоса, қариб шидем GLS ча дсача. Ман хоҳиш дорам, ма, то есть ҳами ман мехоҳам, ки иншолло дофи дига бо Land Cruiser биёя, бо ҳами чӣ мошино, чӣ орзу ҳаст дорен, мардуми восе, иншолло ай бозиҳои честный қабулш кардан бигирен мошинчора. Зинда бошен. Хай, подписаться то ҳамиҷаша тамошо карда, олям подписаться накардай. Э, биё, моне. Ана, дига гап, подписаться, лайк. Кам бомб навис, ки акай намиҷаш да мондум ина. Зинда бошен. Короче, ҳаво 67 градус гарм шид. Дальше меремо, мошиноро дар бернош ная муҳикам мекунем. Акай Раҷабалия 360 бор шид занг зесай, бечора, гиҷожден, гиҷожден. Мо рада беақлем, ку съёмка када бенаги када мерем. Мақсад, ман гуфта будум тон, ку мо дар видео, мисол, баъди бозира мошина, мисол, ягон кас ки мебаранд, намегемеш, ки гусала биёр, ғнаҷин биёр, быз, гӯспанд биёр. Мо худмо гӯспанд мегирем. Ин ҳами хеле гова гирифтане будум, аки дар ақиби ҷел намегем ҷай хеле гов барои рӯи парранги гов аюх мерава, қатит қария мегӯй. Як гӯспанд мегирем, бародаро. Мардуми Восе, ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ гуфт, ба фикрам, ҳама каса гӯспандхӯрӣ биен. Любой тавра фарқ ки ба номи Худо 60 мезане, ки любой шам якшим 60. Бузбалаш наме. Биёмас. Гап санам якам чи? Чи ай? Гӯспанд. Гӯспандай выбор кунӣ омемоз ҳамҷа, ҳама я фарбеша мегирем, ака. Калон шамо ая. Мақсад яка мега, мекише, метему ду фора, ду фора дам хемуда зинда дар кора. Салом алейкум. Муборакӣ. Салом алейкум, мардуми Восе! Ҳамада муборак шава, ҳамада. Салом алейкум, момаҷон, чӣ? Ҳама на. Зинда бошед. Муборактон шава. Битиши а бача пол Эй. мит баромад кунем, браҷону. Ози, ози. Муборактон шава, муборактон шава. Муборак шава. Худованд ҳамаи шуморо ба ҳамин рӯзо бирасона. Зинда боши, акайма, ина реал браҷон, тамошо. Очата? И ашки шодӣ ай, хирсандӣ, хирсандӣ. И хирсандӣ ай, мома, муборактон шава, муборак шава. Худо амрӯзи ба баракат. Омин. Бачаҳои ба саводи болои вазифа амша ба санги чӯб пайваст кунам, дасти дурози ба баракат. Ҳазрати Хуҷаи Хизр назар кунам, доимо гарданаш баланд боша, аягда марди баланди баномус шава, ба ақл шава, хунадор шава, ай дасти одамон нун об бихӯрам, бараката дар сарш Омин. хунадор шава, ба давлат шава, аҳ дасти кама набинам, бачаҳои ба савод кунам. Омин. Ҳамам нун об та гуру чӯ кунам, амрро ҳазрати Хуҷаи Хизр назар кунам. Чӣ бигум, нигоҳ бача. Омин, омин, мома, омин, Аллоҳу акбар. Муборактон шава, муборак шава. Худо дар рӯзои беҳтарин истифода бари, мома. Шуморам бачаҳотона ба ҳамин рӯзо бирасонам. Омин, зинда бошӣ. Қиёмату накуна, бачам. Омин. Ранги бачамо, бачаҳотона зан битена, ояндаҳошона хуб куна, ба давлат чен, бачам. Амтар дари хунас одам гунчава, саргардун шен, лак санг гунчава, чириқи пирихра вақти хиши кунам ман. Омин, Аллоҳу акбар. Зинда бошӣ, мома. Зинда бошӣ, момаҷон. Акай Раҷабалӣ, дидӣ мошинчата ина? Ахир овардемш, қабулш кард. Чанд бор занг зади рад? Бетоқат шидӣ. Бисёри балам худо. Хай, надидем ку мардум. Мардум чӣ гуфтанд, мардум? Эй, ӯ дурӯғ меганам ёра. Гапи мардум, мақсад ҳақиқат дай гуфтаним, ки ҳам бародарои муҳоҷир ва ғариб яки Бовар кунед, ҳақиқате, метонен бигирен. Зинда бошӣ, насибат кунад, рӯзои беҳтарин даеш кунӣ. Сумка пумка та дидем, кай омадӣ баъд? Ман Чанд ҳамин чанд расӣ? саҳар расидам. Ин ҳамин саҳари, а? Нарасӣ, ба обеда мошина қабул кардӣ, насиб боша. Беҳтарин. Ощущение чӣ хел шид, хай? Мешавад, хай, камтар эҳсосот. Чӣ эҳсос даӣ? Чӣ фикр кесаӣ? Ман, ака, ҳамо то вақти омадане ки ҳамин гуфти, ҳам гапо ки ҳеҷ бовар надоштам. Ман худам ки ман ҳам чиза мезанам ё мебарам, орзу мекардаму умед надоштам ба ҳамин чиза задан. Бовар одам боварш намеяд, рост мегӯ, рост Ака, мегӯ. Барое ки ман ҳамин чизора уқа боварӣ намекардам. Барои ҳамон дигар чӣ гуфтам намедонам, ака, мақсад боварӣ кунем, бигирам бачаҳои ғариб. Зинда бошӣ. Баъд рӯзе ки ман занг задам, тамошо надоштӣ, эфира? Ман рост гап, ҳамон рӯз хоб будам. Ами ай куҷо ҳамин чиз тада фикр пайдо шуд, ки бе ман ами бача билет бигирам? Ҳамин чиз чӣ хел пайдо Фикр, шуд? Акаҷон, ман ай як бор ай як билет гирифта будам. Як дона? Ё, як Ай кон дона. бозӣ? Ай бозӣ ма? Не, ай як бозии дига, ман ӯро фуромӯш кардам. Рост Ки буд, чӣ буд, не фуромӯш гуфти кардӣ? ҳам гапо ки пулаш омад, не зангаш омад, не хабараш ба ҳам гум шуд. Ай набрида, як ӯро ҳамин гуфта намешава, Баъд набрида. ай ҳамин бозии шумо, ман мақсад шуморо медонам, ки шумо мақсад ҳамин чида кор мекунед, мақсад соҳаи репери, ҳамаи соҳа дам ҳастед. Блогерӣ, Мақсад ман ҳамин, ака, шуморо мақсад барномаотонро тамошо мекунам. Ай вақт тамошо мекардаи, значит. Тамошо мекардам. Баъд рӯзи ҳамон 24-ум буд, 27-ум буд, якум билет 27-ум. гирифтам. Ду та гирифтам. Баъд я ака қатим миштагӣ буданд да, гуфт: «Раҷабалӣ, и камай», гуфт, «ягон та дига биги», гуфта. Ман гуфтам: «Яке хай набирем да, и расход шава». Э, гуфт, 1000 рубл чӣ расход дорам, ҳама мерам магазин да мехӯриш, гуфт, биги, метавони 1000 рубл да. Ҳамун гуфт, ака? О, баъд 10-умда ман ай кор омадам, бегаи карта да фартофтам сума ба саҳарш қа 10-умда гирифтам. Се та дига гирифтам. Ман мегирам, гуфтам, чӣ бинависам, чӣ нависам, ман надонистам. Баъд гуфт ки ё ки бинавис ки блогер Мирзошо бинавис, ё ки Тоҷикистон ба пеш. Ман гуфтам, биём, лучше Тоҷикистон ба пеш менависем, мардум дар ҳамин чиз камтар интерес мешавад, ки мақсад бо пешравии давлат, миллат мешавад, сарбаландӣ, гуфти ҳам гап, ҷомеа мешавад. Ба ҳамон хотир ҳамин се билета Тоҷикистон ба пеш гуфта навистем. Ин ака гапи наму акара гирифтӣ, куволи ӯ ака дак ҷой? Ӯ ака ҳамунҷа монда. Баъд бура чи, ягон чи чуталаш додӣ охи? Ӯ мега ки гашта биёмед, баъд мо чира мегирем. Баъд таштилӣ мекунӣ, мезанем. Беҳтарин. Хай, ҳаму ака мақсад сабаб шуда, тра гуфта, сеюм билет, се билет дига буги, се билет дига баъд ту гирифтӣ, намоша билети Тоҷикистон ба пеш мондӣ, а? Ман ҳамон рӯз медонистем, ки эфир мешавам, не ки хеле. Ба ман занг задам, чӣ хеле шидӣ? Ман, ака, Оли ту ман занг задам, хади гап зеса будам, фаҳмидам. Тамошо дошти, ака, худат? Ай, сарش тамошо кардам. Баъди аз интерес бес бес мегӯи. Баъд ман қатид гап задам, оли нагуфтам, чӣ мошин биридай, ҳамонҷа чӣ фикр доштӣ? Ман гуфтам ки ака, мақсад и занг мезанад, ҳам мега ки биё, 500 рубля. Хай, занг мезананд, мегӯянд ки номерои карта табтем, 500 рубля ё 300 рубля. Ҳами хел ҳами фикр дар сарам, ҳами гапа мега, фаҳмидӣ? Баъд гуфте ки хеле зиндагӣ мекунӣ, чода зиндагӣ мекунӣ, мақсад чӣ кор мекунӣ? Баъд темара гуфти, ҳам гапо ки иса товуш додӣ, чӣ кор мекунӣ, вазъияти оилавитона бугӯ. Хай, гуфтам, гуфтам, баъд хеле дар дилам як ҳис дуромад ки чизе задам. О, чизе задам. Бе ман ҳами акара гуфти, ҳам гапо точкаи гапа бупурсем. Ман ака, амал ша бугӯ, гуфтам ку, амал ша бугӯ. Ба куҷо хез гирифти, як рӯя бура сеюм задӣ? Дига қатӣ мо хайр фуромӯш кард, телефон гап зеса, як хез гирифт. Уҷа, ака, ман гуфтам. Ба фикрам, давида давида омадӣ, на расидӣ. Агам дадиам ҷамида шумора. Хеле шид. Ба баъд уҷа бачаҳо чӣ гуфтанд дига? Баъди дига киштаем телефона, дига чӣ шид? Баъд уҷа даромадам, ай пас ҳаму дар ҳаму бозии шумо да чанд каси бидагӣ одамо бодаши занг зан. Я одам 15 билет гирифта буда. Тра занг зада, чӣ мега? Айрӯи билет мам номра шунудагем дар ҳаму чи, айрӯи ҳам билет номер ма гирифта занг зад. Ма 15 та гирифтам, назадам. Иш мега, май қа гирифтам, назадам. Хай, ошу ча, табрик. Ҳами даромам, ҳаму комнатаам, квартирамонда даромам, дига ҳама ба як чирқ кардам. Кайф кардӣ? Чия, чо кардем, бача, мошин бириди. А бача чо кардӣ, мемон мағаз мегам, бача ту мошин бури, дарак дорӣ. Ман барои ҳамин қама хестам, инҷа омадам ки документа. Баъд ҳамун шаб натонистем мо билет гирифта, баъд саҳарш рафтем. Ман душанбе рӯз дига билет гирифта будем. О, бояд душанбе агар мегирифтим, мо аэропорт хумо мегирифтем, меовардем. Душанбе ма да қиматтара ки баъд 30 000 да ғалтид, барои ҳам қад душанберо. Ака Раҷабали, хита ҳамун рӯз ҳамун камераи ҳамҷа зайскал карда, поезд искарасмо яка зашта яка. Мо ҳамун раи поеза рафтеса будем. Рай ҳам поеза рафтеса, поеза гузаштем, ака. Вале плано чия, бо мера ё не? Плано, ака, насиб ка боша ку, мебинем, як камтар бестем ку, мақсад. Қадам бигирем, бо мошин кайф кунем. Хай, эҳтиёт ки ҷа арӯсо бисёр чӣ мекунанд. Дар даруни шиши трезо товар дор. Хай, на, ки Раҷабали, тавр чанди? 2000-ум. Хеле майда эвне ки айма дар чанд сол калонак метавӣ. Қадима буда ихта. Дар ҳамон съёмка ҳам хеле нигоҳ кардӣ, гаштӣ, гуфтӣ ки эй на сайдинен ши, гуфтӣ ба сайдинен ши, ӯ бам хел гашт, нигоҳ кард бар да касе, оҳ, бача, ира бигу, фаҳмидӣ? Ба фикри ма ки хела гу ягон дед даҳе, фаҳмидӣ? Хела дед фикр кард, оҳ, бача. Май тари гапҳо ҳар рӯз мешавам, зикр наша. Он фикр кард, ман он дедам, оҳ, бача, ира бигу, ма овозам. Беҳтар. Зан дорӣ, Раҷабалӣ? Не, ака, надорам. Зан ани мегирӣ, иншоалло, ба амри Худо. Ака, нами кулбаи дидагӣ нами, ака. Ами як чизе ки Худованд дида одама мета, дили ният, фаҳмидӣ? Ами мо ҳам ами орзу мекунем ки ами соҳиби ягон чизак бишем. Мо ҳам ами 2 сол, 3 сол, 4 сол пеш ранги худат вазъият, ситуация, положение да будем. Ами ҳама ами як кулба боша, бас, алҳамдулилло, шукр. Фақат Худоро шукр мекунӣ, Худоро мегӯӣ ки раҳмат ки ман ҳамин чиза додӣ. Худо мега, и чия, мега, бематра як чиз метам ки Ҳамунҷа агар Фаҳмидӣ? дар дошта бошем, видео да гуфтагем ки ман ҳамира орзу дорум ки мақсад, ният, мақсад Ягон орзу- саграи камбағал. Я саграи камбағал бизана. Не ки ман гуфтам ки Ова. ҳами аниқ хеле нагуфтам, аку ба дил гизамам, як ман назам, ягон камбағали пӯчаканда мезанам ва ҳами Не, ака ба дидӣ, охи, орзуш ина, мерасад. дидӣ? Гуфту Ова. ки саграи камбағал ҳами насиб мо буда, я саграи камбағал. Ош чав ба Худо мо. Зиндагӣ, гуфтам, Дер омадин, фақирона. Агар бара бо инами қайдига одамо бирафтан намешасти. Айса. Сари занг зесам ку, телефонотон я вақт гирёна, я вақт кистага. Ин мардум ҳам мебаром ку, э бача, мошин ку, э бача, мошин ку. Чия, охи, ака, мо ҳам мехостем барвақт биёмон, нашид, охи. Я мошини дигарам соҳибиш дертарак омад, ба ҳамон хотири дер кардем, ака. Кор, баъд съёмка кардам, мо ра кор дорем, охи, дигар нашид, ростига. Ман ага не, ман 1,5 соат дар иҷа мерасам, ман ҳамун ба клубум, охи, ман 2 соат дар клуб мерам, съёмка кардау нами як казигараш дад ки рада мошинша додем, дигар барои ҳамин дер шид. Хайч кунак, дер ояд, шер ояд, зато мошин омад. Раҷабалиҷон, дар охири барнома чӣ гуфтанӣ ҳамин мардуме ки билет гирифт, ту бириди, зиндагӣ ялишид, ман мардуме ки дастгирӣ карди, билет гирифт, ҳама тарафа, мақсад, насиби ту да будай ҳамидов? Гуфтаним ки, акаҷон, кам бародарое ки моро дастгирӣ карданд, гирифтем, мақсад, ба будани ҳамоам ҳазор раҳмати калон барои дастгиришон, бо барои дальше мондагӣ бародарои ғариб ки бовар кунен, мақсад, бигирен, ҳамин чиз реальный будай, не фан, не фиреб будай, ҳақиқатан будай. Ина мо ки ҳамун чиза ждать надоштем, не ки ҳамун рӯза расидем, мақсад, ина ба ният, ба мақсадмон расидем, акаҷон. Метавонем ки бародаро бигирем. Гап нест, зинда бошӣ. Боварӣ кард, бигирем. Таманниёти Раҷабалӣ ба шумо ҳамин буд, бародаро. Аллоҳ нигаҳбонтон, Худованд ҳамаи шуморо ба ҳамин рӯзу, ба ҳамин хеле хирсандиву ҳамин рӯзо бирасонаву ҳаматон вақто, бародаро, зинда бошен, сумотона бибахшен, ҳамин одамда насиб кунад. Нигоҳ кунед, ина сагирае ки камбағале, на самом деле нуждаться дошт дар ҳамин чиз, Худованд додаш, ҳамаи шуморо Худованд мета. Дили нията соф бигирен, бахилӣ накунен, ҳама вақт ба дили кушод, ба дили пур билетотон бигирен, иншоалло соҳиби мошин мешин. Паноҳтон ба Худо, зинда бошен.